13 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хиёбони Шириншоҳ Шоҳтемури шаҳри Хороғ биноҳои баландошунаи истиқоматиро ба истифода доданд. Бинои 15 ошуна дар шаҳри Хороғ бо марказҳои хизматрасонӣ аз 128 манзили истиқоматии 1, 2 ва 3 ҳуҷрадор иборат буда, дар он мутобиқ ба талаботи замони муосир барои зист шароит фароҳам оварда шудааст. 13 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хиёбони Шириншоҳ Шоҳтемури шаҳри Хороғ биноҳои баландошунаи истиқоматиро ба истифода доданд. бинои 15 ошуна дар шаҳри Хороғ бо марказҳои хизматрасонӣ аз 128 манзили истиқоматии 1, 2 ва 3 ҳуҷрадор иборат буда, дар он мутобиқ ба талаботи замони муосир барои зист шароит фароҳам оварда шудааст. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни супоридани калиди манзилҳои истиқоматӣ, ободкориву созандагиҳоро дар шаҳри Хороғ ба шарофати истиқлоли давлатӣ арзёбӣ намуда, расидан ба қадри ин неъмати бебаҳоро амри зарурӣ маънидод карданд. мо сокинони шаҳри Хороғ дида истодем ки шаҳри Хороғ рӯз аз рӯз ободу зебо шуда истодааст. ин ҳам дастгирии беустаи ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон мебошад. бо қадуми неки пешвои миллат имрӯз соҳиби хонаи дар шудем ва ман аз номи ҳамаи сокинони шаҳри Хороғ ки имрӯз дар ин бинои замонии соҳиби хонаи дар шудан миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонем ки ин хел хонаҳои зеборо дар Хороғ сохта истодаанд ва мо бисёр хушбахт ҳастем ва фахр мекунем ва интизори он ҳастем ки пешвои миллат ҳар сол ба Хороғ ташриф оварад. дар ошунаи якум ва таххонаи бино марказҳои хизматрасонӣ пешбинӣ гардидааст ки дар он оянда то 30 нафар ба кор таъмин мешаванд. корҳои сохтмонӣ дар бинои баландошунаи истиқоматӣ бо марказҳои хизматрасонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди помирсоз дар асоси лоиҳаи муосири шаҳрсозӣ соли 2021 оғоз гардида, дар ин муддат шумораи зиёди сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шуданд. хурсандии мо сокинони шаҳри Хороғ имрӯз ҳадду канон надорад, чаро ки тари дуруз ҳаст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мин ҷумла шаҳри Хороғ ташриф оварданд. бо омадани роҳбари олии кишвар боз як қатор иншоотҳои нави замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ва бахусус ин иншоотҳои баландошунае ки имрӯз дар шаҳри Хороғ қомат рост намуданд. ҳамаи ин ободкории созандагӣ аз қудуми ин шахси бузург ва мин ҷумла сулҳу истиқлолияте ки дар кишварамон имрӯз яъне мустаҳкам пойдор ҳаст ва дар баробари ин мо сокинони шаҳри Хороғ шукронаи ин давлату ин сарзамин мекунем ки имрӯз фарзандони мо дар сулҳу оромӣ умри ба сар бурда истоданд ва ҳамаи ин ободкории созандагиро мо кӯшиш мекунем ки доимо ҳифз намоем. бунёди манзилҳои истиқоматии баландошуна дар маркази вилоят тибқи нақшаи генералии шаҳри Хороғ сурат мегирад. дар саҳни бино майдонча барои фароғати истиқоматкунандагон ташкил ва атроф чароғону кабудизор карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки раванди созандагӣ ва бунёди биноҳои хуштарҳу замонавӣ дар оянда низ тибқи нақшаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон идома меёбад.